сар аз моҳи апрели имсол ҳидояти дастаи мунтахаби олимпии қирғизистонро бар дӯш гирифт. ман дар қирғизистон ҳам солҳои охир барои рушди футбол таваҷҷӯҳ бениҳоят зиёд аст ва ба оҳистагӣ пешрафтҳо низ дар ин кишвар ба миён омада истодаанд. партофти навбатии туп ва шонси беҳтарин, инҷо гол, аммо офсайд. дӯстони гиромӣ, довари канурӣ голро бекор мекунад. дарҳол футболбозони дастаи қирғизистон бубинед тупро ба бозӣ дароварданд. ҳоло барои мо фурсат нест ки ҳамон саҳнаи такрории голро бубинем. ҳатман пас аз дидани саҳнаҳои такрорӣ боз назари худро хоҳем гуфт. аммо таркиббороии қаблии футболбозони мо бисёр зебову диданӣ буд. камен берун аз қоида ҳаракат кард дар лаҳзаи қаблӣ футболбози дастаи қирғизистон. ин ҳолатро ман баъдан шарҳ медиҳам. лаҳзае ки гол зада шуд, бале дар саҳнаи такрорӣ мо шумо хело хуб дидем ки барои абдуфаттоҳ худои довар саёҷон зайниддинов хотима меёбаду садои ниҳоии уштаки ӯ баланд мешавад. бозии байналмилалии рафиқона бо иштироки дастаҳои мунтахаби олимпии то 23 солаи тоҷикистон ва қирғизистон хотима ёфт. ҳисоб кушода нашуд 0-0. бо ҳамин ҷавомати таълимию тамринии дастаи олимпии кишвар ки ду бозии байналмилалии рафиқонаро бо дастаҳои ҳиндустон ва қирғизистон дар бар мегирифт хотима ёфт. дӯстони гиромӣ, умедвор мешавем ки истоди мураббиёни мо аз ин бозиҳо хулосаҳои зарури мебароранду баъдан барои омода кардани бачаҳо ба бозиҳои бисёр муҳим дар ибтидои моҳи сентябр камари ҳимматро мустаҳкамтар мебанданд ва дар сатҳи бисёр хуб тоҷикистон ҳам мизбонӣ мекунад ва ҳам ба марҳилаи ниҳоии ҷоми осиё мебарояд. зеро ин бисёр ва бисёр муҳим аст барои дастаи ҷавонони то 23 солаи кишвар. бисёр сипос мекунем ки тӯлини муддат ҳамроҳи мо будед. якҷо бо шумо ин рақобатро ман Парвизи Маҳмадамин тамошо кардам. то дидорҳои дигар сеҳатманду комёб бошед. хайр.